салому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз ва касоне ки айни ҳол моро тамошо доранд. Рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад дӯстони азиз. Ва инак дар навори имрӯзаи мо баҳри шумо боз як гили валикакии нав дӯстони азиз. Нами хонаро бояд гил бизанем дӯстон. Ва айни ҳол мо заправка кардесем роликмона дӯстони азиз. Ва дар 3 литр эмулсияи сафеди абишни як қити клей пева дохтагиаст дӯстон. Ва як қити колери кабути осмонӣ голубойский свет қити калонаш дохтагиаст дӯстони азиз. қити майдаакш не, қити калон. Ва дӯстони азиз, ҳамин хона 4 тараф стена дорад ва дилхоҳ стенаша вибр кунен ва агар лазер дошта бошен углшая проверка кунен ва баъдан ба лазер бизанен бо рости гизала меяд дӯстони азиз. ва дилхоҳ стенаша метавонен вибр кунен гил бизанен. Ана ҳамин хел дӯстони азиз ранги мо. ва чӣ саволе бошад дӯстон дар комментария бинависонед. иншаалло ба саволотон ҷавоб мегирем. ва касоне ки мехоҳанд ҳамин хел ремонт кунанд, мақсад ҳамин хел гил бизананд, новичоканд, мехоҳанд ёд бигиранд, занг бизананд, бо тарзи коркардша мефаҳмонем. ва и гилзанӣ ягон секрет надорад дӯстони азиз. ҳамин валика бигирен 3 бор ягон стенае ки мақсад внутри хона набошад, стенаи даруни хонара не, стенаи берунара як забора 3 бор бизанен. иншаалло ки ёд мегирем дӯстон. иҷа главни фақат гилоро регировка кардан дар кор дӯстони азиз. ва баъдан дар як хат рост задан дар кор. иншаалло 3 бор попробит кунен, ҳар яки шумоам ёд мегирен гилзанира. ва дӯстони азиз, ин гилмон яке аз гилои беҳтаринае ва хадавои ами гил рафтесаи бисёртар дӯстон. ба свети кабути осмонӣ ва свети сабз ва свети шоколадни қати бисёртар амира задесем. свети сиёҳ қати редка задесем дӯстони азиз. ва дар болои шпаклёвкаи задагӣ бошад, шпаклёвкаи нав задагӣ бошад, агар дӯстон шукрит кардан дар кор несте вабше ва ҳамин шпаклёвкаро бизанен, метавонен дар болош лишний расход накунен дӯстони азиз. На эмулсия бизанен, на ягон свети дигари эмулсия. метавонен ҳамин хел дилхоҳ ранга вибр кунен шумоам ва дилхоҳ гила вибр кунен, ҳамин хел гил бизанен дӯстон. ва дар шпаклёвкаи навзадагӣ беҳтарин меояд гил дӯстони азиз. ин гила задӣ яспка пас ай болош лак мезанӣ. дилхоҳ лака ё светни ё бесветни фарқ надорад, маслини ё декоративни лака метавонед шумоам бизанен. ба валик мезанед ё ба компрессор фарқ надорад дӯстони азиз. дилхоҳ компрессор дошта бошем ба компрессор ва валик қати компрессор набошад валики абишни қатиам метавонед лак бизанед дӯстони азиз. баъд ай лак задан болоша қати тааш плинтус бизанед дӯстон. ай абой вабше хитш намекунед дӯстони азиз, почти как абои ворӣ мешавад. ва дӯстони азиз, дастгириро фаромӯш намекунем мисли ҳарвақта дар канали мо обуна шидан ва лайк мондан ва як комментариам менависонед. ин видеоро тамошо кардед дӯстон ва подписчикони азиз, метавонед мнение хитона дар комментария обязательно бинависонед, барое ки мнение шумо барои мо хеле муҳимае ва дар кораи фикри ҳар яки шумо дӯстони азиз. иншаалло дар видеои оянда боз аями гило беҳтарин гилош мешавад дӯстони азиз. фақат шумо дастгириро фаромӯш накунед, ҳамун лайкҳои бесумтонро дӯстони азиз барои мо дареғ надорен. ҳамун лайка биҷиқен ва агар имкониятш бошад дӯстони азиз, ҳамин видеои моро дар имо ё ватсаптон поделитса кунед, беҳтарин мешавад дӯстон. ва инак гил задем, мо полни хонара гил задем, тамом кунем дӯстони азиз. ва касоне дар ҳамин намуди ремонт маҳқуланд, метавонанд дар номерҳои болои экранидагӣ занг бизананд ва нашоти нарх навош чақчақ мекунем дӯстони азиз. ва инак гили задагии моро дидем ва фикри ҳар яки шумо барои мо муҳимае дӯстон. ва обязательно фикри ақидаи худтонро бинависонед дар комментария. ва дӯстони азиз, ҳар ки ҷое бошен сиҳат саломат бошен дӯстони азиз. ва паноҳи ҳаматон ба худо то видеои ояндара. ва барои дастгиритон ҳазор раҳмат дӯстони азиз.